Ассалому алейкум, кули подписчиков, кули дӯстдорони футбол, саломи гарми ҷӯшон мо аз варзишгоҳи Стефен Бриҷи Челсия. Имрӯз омадем як экскурсия аз варзишгоҳи Челси кунем, яъне ҳам стадионошо мебинем, ҳам музеёшо мебинем, кубокҳои гирифтагиша, ҳамаша як видео мекунем, дар канал мегузорем. Гуфти Русул, так что бо мо бошед, дастгирия фаромӯш накунед. Мо мерем аз қафои видеокунӣ, ҳатман дастгирия фаромӯш накунед. Экскурсия мо аз ҳамиҷа сар мешавад. Нам халин картишка метиҳанд бейҷик. Нархаш 28 фунт стерлинг даст. Ай ҳамиҷа сар мешавад ана историяҳо. Чизе ки фаҳмидам, ин ай стадион, ай стадиони спортинг оварда буда, даҷа копия карда барои ин ҳамиҷа навистагиай. 2003 лигаи Европара гирифтагианд ко. Ай ҳамиҷа. Хулоса ина мардумам ранги мо ҷамъ шидастиян ина. Мерем давомши тамошо мекунем. Ин ҷое ки ҳатман бояд видео канум. Гостевой раздевалка. Иҷа ки будагай ҳамашон якта ба якта нишон медиҳем. Месси, Роналдиньо, Эдин Азар, Карим Бензема, Малдина. Paolo Maldini played in the very first Champions League. Ҷаноби Роналду. Tre Andri Ibrahimovic, Kun Aguero, De Bruyne. ин ҳама легенду ҳамҷа будагианд. ина ҷаноби Руни ҳам ҳамҷа будагиай. Боби Чарлотон. Пушкаш ҳамҷа будагиай. Alhamdulillah. История калон дорада Челси. Йохан Кройф, Beckenbauer. Aguero. Now, of course, we could have signed Aguero, and we didn't do it. And he then went to Manchester City, spent about a decade there, scoring against us at will. Somebody told me they reckon he got 16 or 17 goals against us in those 10 years, more than any other player, I'm told. Now, thankfully, none of those goals came in the Champions League final of 2.5 years ago, so that was good. And her brother Reece James. In age раздевалка Челси омадем. They both play for England as well. Now, if you go back before Thomas Tuchel was manager of Chelsea, players used to have their names on their lockers. ҳамин футболиста ман дина бозиёшо надидам. He didn't like them having fixed lockers. He wanted them to have to fight for their position every week, and he wanted them to move. Ина ҷас ҷои массаж мекардаи футболистҳо буда. Бо чанд та футболистоша футболкошона мондиянд. Майдаҳак барои 4 нафар. Навбат ба навбат да. Ям туннеле ки футболистҳо бояд дар стадион бироянд. Даруни стадион ҳам биромадем. Беҷиком қатимо. Ина марҳамат Стефен Бриҷ. Болодам оно болода шаб будем да бози Сити қадимо болода. Тамомша мерем тамошо мекунем. Ай раздевалкаи Челси бо стадион биромадем. Ҷои тренеро. Ина ҳаст. Бози шавангида ина ҷоям духтаракда меган Почтино шитаги буд. Усушда Гвардиола оно ҷо бачаки русушдаги. Ина як бор дига трибунара нишон метем. Ҳей анами роста мо шита будем дим этажда. Динанги бози Chelsea Manchester City da 4-4 shidana shida. To get international matches here, FA Cup finals, and they also wanted a team to play here regularly. But what they didn't want to do was set up their own team. All right, so the first thing they did was try to get Fulham. All right, you all heard of Fulham? They're our little brothers down the road. We like them, they hate us, yeah? Ина ҷои журналистҳо вардан моро шинонда. Иҷо боз ҷое нишон метем. Оно одамо истодагианд ки онам креслоҳо пишто шонда, унҷа ҷои тренерояй. Стадионош майдаҳакаю яким этаж ба этаж баланда ин яким. Ина иҷаш ай стадион биромадем.
рост музеиш мебинем. ин футболбозо ҳар якташ таърихи худша гузоштагаи дар дастаи Челси. марҳамат, мерем музеюш. ина музеи туршам омадем. иҷа футболбозое ки бутсиҳошонро пӯшидаган кадом соле легендаош ва имзоошон хати як таги мондаган ҳамиҷа ина маунт бо кия гирем ина Эден Азар, Ҷон Терри, короче Пауло Феррераи португалӣ буд, ёдом ҳаст. Лофтус-Чик, Рамирес Нейниш. Хулоса ки ҳар як ина номбар гирифтан, ака гирифтан мегирем. Хулоса мерем бо музеи тура медурем дурнаш. ин наи состави трилогии Челси гӯем. вақти Бавария зада буданд ку Фрэнк Лампард, Обил Микел, Эшли Кол, Давид Луис, Кехел, Басингва, Петр Чех, Дрогба. история ба худ дора Челси. ина ду лигаи Европае ки чемпион шудагай, инаҷа футболкаҳошон бо навистагай кадом соло Арсенал хати и Бенфика хати. даже шотои бозишонро навистагай. Бенфика 2-1 задагай, 4-1 Арсенала. ина иҷа боша аввалин стадиони Стефен Бридж сохтагиш, копияш. ина иҷа боша ҳозираш Стефен Бридж. дар телевизор суратиу пештарашай аҷоиб будагаян Стефен Бридж. ҳозираш не ки инами ҳолада қарор дора. ане иҷа боша кубокошай ҷоми Англияда, ане кубокои Премер Лигаи гирифтагиш. якта дута не 5та. бо мегардем сари мақсад. хеле лигаи Европа шусмондагӣ, ана ҳамин лигаи чемпионҳое ки Бавария Мюнхен зада буд 2012. дар ҳақиқат Челси историяи бузург дора. озма дар шумо чиро нишон медем. иҷа ҳамун ҷои футболкои дамашне ки ҳамун сол то сол пӯшидагиам, яъне дамашне гуфта хонагиша дар назар дорам. ина марҳамат сезони 19-20, 16-17, 18-19 ҳамаш бо навистаган кадом сол чӣ гирифтаган, яъне 15-16 кадом кубока гирифтаган. хулоса ман да ошнояй анамияй 2008-2009 толка кубок гирифта будам. ёд дошта боша финали лигаи чемпионот дар Юнайтед бой дода будам. неба сар мешава солҳои Жозе Мауриньо, ина 2005-2006. хулоса мераваи солҳои пештаракошай 1976-77 сезонуш ина футболкаш ина хеле будагай. дар ҳақиқат ина 1970 мегирем. мерем давомши тамошо мекунем музея. иҷа дар музеяш чӣ ёфтум? як туб ёфтуму ҷаноби Мануэл Нойерро ёфтум. ин ҳам 4 пеналти ки задагиай ку футболистошон дар финали лигаи чемпионот хати Бавария. Давид Луис, Эшли Кол, Фрэнк Лампард, Дидье Дрогба. охирон Дидье Дрогба зада буданам кунҷакда. ин эҷада историяша навистаган. мо ҳам кани оз як пробоват мекунем кадом тараф месанем. ман чапана ёму натонистум. Дрогба да зад гашт. хулосам хеле музеи тури стадион тури моям ба поён расид, яъне ин видеои моям ба поён расид. так что маҳқул шуда боша, я лайка дареғ надоре. мо ҳафтаҳои дигар видео мерем насиб карда боша. худоҳофиз то видеои оянда.